ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Чемпиони вазни ним сабуки UFC Илия Топурия гуфт ки байни ӯ ва дастаи Ҳабиб Нурмагомедов чӣ гуна муносибат аст. Ман Ҳабибро эҳтиром мекунам барои оне ки ӯ инсони боэҳтиром аст. Ман номи исламро гирифтам ва ба ман бародарони Ҳабиб ҷавоб доданд. Онҳо ягон вақт ягон касро ба нокаут равон кардагӣ нестанд. Онҳоро дар истифода бурдани допинг қапиданд ва онҳо тарафи ман зурӣ карда истоданд. Ин рафтори онҳо як чизро мефаҳмонад. Аз сабаби бисёр истифода бурдани допинг асабҳои онҳо хаста шудааст, гуфтааст Топурия. Хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Илия Топурия Ислам Махачевро пас зада гуфт ки дар ҷанги кӯча ба Ислам табиб дар кор мешавад ва баъд ба Топурия Усман Нурмагомедов, Тагир Уламбеков ва Абубакар Нурмагомедов ҷавоб доданд ва ин муноқиша то куҷо меравад ҳозирашда маълум нест. Лекин бояд қайд кард ки ҳозир Ҳабиб ва дастааш ва Илия бо дастааш дар Абудаби қарор доранд ки дар он ҷо аллакай шаби шанбе ба якшанбе Топурияро муҳориба зидди Макс Холлоуэй дар турнири UFC 308 интизор аст ва чемпиони пешинаи вазни онҳо Конор Макгрегор дар ин муҳориба прогнози худро дод. Биёед суханҳои Макгрегорро гӯш мекунем. Холлоуэй дукарата чемпиони вазни ним сабук аст. Ӯ кӯшиш кард ки дар ду вазн чемпион шавад. Ӯ соҳиби камарбанди BMF аст. Ӯ ваҳшии ҳақиқӣ буд ва ҳаст 100%. Макс хеле инкишоф ёфтааст ва ӯ ҳам бо стойкаи чап ва ҳам бо стойкаи рост ҷангида метавонад. Барои Топурияи майдаҳак ба Макс зарбаи худро расонидан хеле душвор мешавад. Макс низ зарбаи вазнин дорад ва илова бар ин ӯ боз таҷрибаи зиёдтар дорад. 100% ин муҳорибаи калон мешавад, гуфтааст Макгрегор. ва дӯстон бояд гуфт ки баъзаи ҷангии Илия Топурия гӯштин аст, аммо чанд соли охир ӯ бокси худро чунон сахт кардааст ки қариб ҳамаи ғалабаҳои охирони худро бо тариқи нокаут ба даст овардааст. Макс Холлоуэй бошад аз ҳама манаҳи сахт дорад ки то имрӯз ӯро ҳоло ҳеҷ кас ба нокаут ё ки нокдаун равон кардагӣ нест ва дар ҳақиқат дӯстон муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле ҷолиб хоҳад шуд. Чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский дар муҳорибаи Роберт Уитакер ва Ҳамзат Чимаев прогнози худро дод. Ман дар ҳайратам ки Роберт Уитакерро дар ин муҳориба андердог мешуморанд. Албатта Ҳамзат ҷангори хеле хуб аст, ӯ дар ҳақиқат хеле хатарнок аст, аммо ба фикри ман Роб барои ин муҳориба хуб омода аст. Фикр мекунам ки ин муҳориба то раундҳои охир меравад ва Уитакер аз ин чиз истифода мебарад, лекин якум раунд барои ӯ хеле вазнин мешавад, аниқ, гуфтааст Волкановский. дӯстон, худи шумо дар ин прогнози Волк чӣ фикр доред? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид. Хонободу сарбаланд бошед.